Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра гуфт ки барои чӣ муҳорибаи ӯ зидди Магомед Анкалаев баргузор нагардид. ман доимо бо Анкалаев ҷангидан мехостум ва ман ин чизро ба UFC чанд маротиба гуфта будум, лекин худи Анкалаев бо ман ҷангидан нахост. ман сабабашро намедонам. ба ӯ макони гузаронидани муҳориба писанд наомад ё ин ки ӯ ҷангидан нахост, ин чизро ман намедонам. аммо дар ҳама ҳолат ӯ чемпион нест ва ӯ интихоб карда наметавонад. ӯ имконияти бо ман ҷангиданро дошт, лекин ӯ ин чизро аз даст дод. ӯ барои отказ кардан сабабҳои худро дошт, лекин ман ин чизҳоро намедонам. ман хостум ки боз як маротиба дигар ба шумо фаҳмонам ки ман аз ягон кас наметарсам. шумо худатон таърихи маро медонед. киҳоро ман шикаст додагим, бо киҳо ман ҷангидагим ва на танҳо дар ММА, боз дар кикбоксинг. ман бо ин шахс ҷангидан мехостам, чунки ман конкурентиро дӯст медорам, лекин ӯ худаш ҳамаи корро душвор кард. аммо ман ба шумо ваъда медиҳам ки ба наздикӣ мо бо ӯ вомехӯрем, гуфтааст Перейра. ва дӯстон, Анкалаев дар ин суханҳои Алекс Перейра ҷавоб дода навишт ки ин суханҳо дурӯғ аст ва ин рафтони мардонагӣ нест. ба фикри худи шумо дӯстон, Алекс Перейра рост мегӯяд ё не? чемпиони вазни 61 килограмми UFC Шон Омели нақшаҳои ояндаи худро гуфт. биёед суханҳои Омелиро гӯш мекунем. ҳозир чеҳраи UFC 100% Конор Макгрегор аст. ӯ беақл аст, аммо ӯ дар ҳақиқат чеҳраи UFC аст. барои чеҳраи нави UFC шудан, ман бояд ки мерабро ба нокаут равон кунам. баъдан ман ба вазни ним сабук мебарам ва дар он ҷо Топурия ва Холлоуэро шикаст медиҳам. баъд Умар Нурмагомедовро. 3 ғалаба дар ин 3 муҳориба маро яке аз бузургтарин ва дурахшонтарин ҷангвар дар таърих мекунад. ана фарқияти ман аз Конор. ягон кас Конорро бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон намешуморад. ӯ ҳатто камарбанди худро ҳимоя карда натавонист, лекин ӯ ҷангвари дурахшон буд. бузургтарин ҷангварон ин Ҷон Ҷонс, Ҳабиб Нурмагомедов ва Ислам Махачев аст. ва ман ҳам бузургтарин ва ҳам дурахшонтарин ҷангвар дар таърих шудан мехоҳам. ана ҳамин аст ҳадафи ман, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки аллакай рӯзи 15 сентябр дар турнири UFC 306 Шон Омели аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди Мераб Двалишвили мегузаронад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, чанд дақиқа пеш финалистҳои гран-при вазни 93 килограмми ACA Фаридун Одилов ва Адлан Ибраҳимов муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо барои камарбанд ва $1 миллион рӯзи 13 декабр дар турнири ACA 182 баргузор мегардад ва мо албатта ки ба Фаридун омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. ҷангвари вазни 66 килограмми UFC Натаниэл Вуд ба ҷангвари вазни худ варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов визв дода ӯро ба муҳориба даъват кард. биёед суханҳои Вудро гӯш мекунем. ман реванш бо Муҳаммад Наимов мехоҳам. ман намехоҳам ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ба ӯ визв диҳам, чунки медонам ки ин чиз натиҷа намедиҳад. ман медонам ки Шон Шелби ва Мик Мейнард қарор мебароранд. муҳорибаи якуми мо бо ӯ бояд ки бенатиҷа эълон мешуд. барои ҳамин, агар ки ман интихоб кунам, пас ман ин реваншро мехоҳам, гуфтааст Вуд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Муҳаммад Наимов ва Натаниэл Вуд бо қарори доваро ба фоидаи Наимов ба анҷом расида буд. лекин дарҳол баъди муҳориба Натаниэл Вуд шикоят кард ки Наимов дар вақти муҳориба чанд маротиба қоидаҳоро вайрон кард ва бояд ки ҷазо мегирифт. акнун чӣ гуна ки мебинем ӯ реванш мехоҳад. худи шумо дӯстон реванши онҳоро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.